Мо заказ кардем инам хеле витаминои бисёр нағзанд, витамины для здоровья, БАДы, биологически активные добавки к пище. Ман инам хеле барои худма заказ кардам витамин D3, бисёр нағзай. Ма экзамени дорам айдежда, бояд бисёр бихонум, бояд асабом ором бошам, бояд памятим соз бошам. Инами витамины как раз для этого: асаботона ором мекунад, памятона соз мекунад, боз суставотона бақувват мекунад, кадтона баланд мекунад. Да, дӯстони азиз, кадам камтар пастай, очам мега паровозик. Хо, дӯстони азиз, кадам камтар пастай, хай, очам мега, инами витаминора бихӯр, асабома ором мекунад обязательно. Вот памятам, памятна соз мекунад, да, суставора бақувват мекунад, полностью здоровьятона, саломатитона бақувват мекунад. Барои ҳамин, дӯстони азиз, займитесь своим здоровьем обязательно. Ами витаминора шумо метавонед заказ кунед. Ами витамины ай 3 сола то 14 сола. Витамины — это, получается, иммуномишки, мармеладные мишки, ранги мармеладки ворӣ. Хай, одамои калон метавонанд бихӯранд, просто дозаша камтар баланд мекунанд, да, бисёртар мехӯранд. Вот ман ами витаминора ба ҷиянма гирифтам. Асабои кӯдака ором мекунанд, да, ба ақл мешава кӯдак, бисёр умный мешава, развитияша нағз мекунад, от развития отставать намекунад, да, наоборот, развитияш пеш мерава. Все равно иммунитети кӯдака бақувват мекунад, ки тез касал намешава кӯдактон, вообще касал намешава. Капризничать мекунад, ором мекунад асабошона, капризничать намекунад, дигар шумо дани осонтар мешавад. Чӣ қадар бамаза ин мармеладки? Это со вкусом малины, бо ҳаста со вкусом апельсина, ҳар хел вкус дора. Барои мин марҳамат. Хеле формаи мишки. Да, форма мишки. Чӣ қадар кӯдакоро мефурад, кӯдако чунон кади мепурсанд, ки вай мама, дай, дай витаминки ҳо. Вот. Ман мехӯрам, хали бихӯрам. Хай, ман камтар метавонем истифода барем. Метавонам истифода барам. Хай, ман ба худ уже заказ кардам. Бо, дӯстони азиз, обратите внимание, значоки ҳалол дора. Ишни, инам ишни дора. Инам. Ҳалола. Желатин надора, ягон чизе надора, ки надора. Мисол, барои мусулмонон запрещённый бошад. Ҳамаш 100% разрешенный, сертификати ҳалол дора. Барои ми, дӯстони азиз, шумо 100% метавонед бигирен. Позаботьтесь о себе, о своих близких, о своем здоровье, дӯстони азиз. Барои ми марҳамат, метавонед заказ кунед. Агар заказ карданӣ бошад, мо да нависем, дар рақамҳои дар болои экран будагӣ нависем дар ватсапи мо. Мо доставка тамоми шаҳрҳои Россия, Тоҷикистон дорем. Заказ оформить мекунем, заказотро равон мекунем, нағз рафта ба пеши шуморо мерасанд. Инам хеле, дӯстони азиз, ман уже ам хеле комплекс витаминов хӯрдагиам. Як банкаша Дарони это уже баақл шудаем. Ика баақл шудум, ки неки асабом действительно ором шидан, ози поом дард намекунад, дастом дард намекунад. Ман камтар слабенький будам. Вот ози, худоро шукр, созм благодаря БАДам аз Фаберлик.